салом алейкум бародарон ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали олмонии сода. мавзӯи имрӯзаи мо тасрифи сифат дар падежи генетив мебошад. дар падежи генетив сифат дар ҳамаи ҷинсҳо, инчунин дар шумораи ҷамъ дорои бандаки n ё en мебошад, яъне новобаста аз он ҷинси мардона, миёна, занона бошад ё шакли ҷамъ, ҳама вақт сифат баъди артиклҳои муайянӣ, ҷонишинҳои ишоратӣ, ҷонишинҳои соҳиби артиклҳои номуайянӣ, яъне бандаки n ё en мегирад. мисол менигарем des langen Briefes, яъне бо ҷинси мардона нигоҳ мекунем бандаки n гирифт. der schönen Stadt, дар ҷинси занона инчунин бандаки en гирифт. des schönen Hotels, яъне инчунин дар ҷинси миёна бандаки n гирифт. ё der schönen Städte, ё метавонем ihrer ё dieser schönen Städte гӯем, дар шакли ҷамъ низ бандаки en гирифт. якчанд мисол: das sind die Sachen der süßen Kinder, яъне дар шакли ҷамъ истодааст. ин анҷомҳои кӯдакони дустрӯ мебошад, яъне аз они ки, аз они киҳо, аз они кӯдакони дустрӯ. нигоҳ мекунем дар шакли ҷамъ артикл der шуд ва сифати мо бандаки en гирифт. das ist die Sache des schönen Mädchens, ин анҷомҳои духтари зебо мебошад, яъне das Mädchen ҷинси миёна, инчунин сифат дар он бандаки en гирифт. das ist die Sache des schönen Vaters, ин анҷомҳои падари зебо мебошад, яъне der Vater дар ҷинси мардона, инчунин сифати мо бандаки en гирифт ва мутобиқ ба ҳамон падежи генетив артиклҳои мо иваз мешаванд. дар дарси пештара гузашта будем. das sind die Bürger der alten Städte, ин шаҳрвандони шаҳрҳои қадимӣ мебошанд, яъне дар шакли ҷамъ истодааст. die Städte дар генетив der alten Städte. ҳангоми сифатро дар шумораи ҷамъ ва ҷинси занона бе артикл истифода бурдан, сифат бандаки r қабул мекунад ва дар ҷинси миёна ва мардона бошад пасванди n. инак менигарем, яъне бе артикл, бе ҷонишини соҳибӣ, бе ҷонишини ишоратӣ ва бе артикли номуайянӣ schönen Briefes дар ҷинси мардона ва миёна гуфтем бандакои n мегирад. дар ҷинси занона schöner Stadt, яъне бандаки er гирифт. schönen Hotels дар ҷинси миёна инчунин бандаки n ва дар шакли ҷамъ schöner Städte, яъне бандаки er гирифт. мисол: das sind die Sachen süßer Kinder, ин анҷомҳои кӯдакони дустрӯ мебошанд, яъне дар шакли ҷамъ нигоҳ мекунем бандаки er гирифт. das ist die Sache schönen Mädchens, ин анҷомони духтари зебо мебошад, яъне нигоҳ мекунем дар ҷинси миёна бандаки n гирифт. das ist die Sache schönen Vaters, ин анҷомҳои падари зебо мебошанд, яъне дар ҷинси мардона бе артикл бандаки en гирифт. das sind die Bürger alter Städte, ин шаҳрвандони шаҳрҳои қадимӣ мебошанд, яъне дар шакли ҷамъ бе артикл бандаки er гирифт сифат. умедворам мавзӯи имрӯза барои шумо фаҳмо буд ва оиди пешояндҳо дар генетив бо шумо дар мавзӯи навбатӣ сухан хоҳем гуфт. хонаободу тансиҳат бошед. чус.